парастории Олия ва Алина духтарони партобиро модараш Розиямоҳ Боронова бар уҳда гирифтааст. Партобӣ Жучковаи 24 сола 18 майи соли ҷорӣ дар манзили зист ва дар ҳузури кӯдаконаш худро оташ зада буд. модар васияти духтарашро ба ҷо овард, аммо бо иллати бекорӣ рӯзгори сангинтаре ба сараш омад. Друст чизи садик набурдистан, чунки шуки барои қавс надорам, сарё мебарам хона кар. Таксари медудум гуте поки шкамшоно ҳамсоё сер мекунан худам гуте поки нам таксари медудум пули светчо наметам, пули моҳонашо наметам. падари Олия ва Алина Владислав Жучкови рус 5 сол пеш ба Русия рафта ва бедарак шудааст. аз фарзандон ҳатто суроғ ҳам намекунад. Нахоҳам майкас дарак ёфт, дар Москвао дарак наёфт. ҳатто зангам назад ки мақсад ҳамду гудаким чӣ ҳол дорад. ҳамсояҳо замони зиндагии партобӣ низ ба Олия ва Алинаи ӯ кӯмак мекарданд, аммо ин тифлон ки имрӯз аз парастории волидон комилан маҳруманд, ба тараҳуми хусусан ҳамсояҳо ниёзи бештаре доранд. савдо мекунем, пиёз меёрем, шон картишка, помадор, байқала, капуст, чи ҳастай меёрем, хайха метем, ки имрӯза рӯзтона бигзаронем, то пагара худо почоҳай бо мешавад. ина лави чакдон меран занакон ноншон метаҳанд, ки гушна намонанд, гудак майдае, моҳтоҷанози ё майдаанд. Розиямоҳ модари партобии марҳум мегӯяд, ба хотири васияти охирини духтараш намехоҳад фарзандони ӯ Олия ва Алинаро зери тарбияти каси дигар бидиҳад. ҳарчанд барои таъин кардани нафақаи ятимии набирагонаш талоши зиёд кардааст, аммо бенатиҷа анҷом шудааст. вале мақомоти ҳукумати шаҳри Сарбанд мегӯянд, барои ба нафақаи ятимӣ таъин кардани Олия ва Алина бояд падари онҳо аз ҳаққи падарӣ маҳрум шавад ва ё аз фарзандон даст кашад. дар зимн онҳо талош доранд асноди ятимии кулли ин ду тифли партобиро омода кунанд. барои ин кӯдакон аз ҷониби мақомот дар арафаи ҷашну маросимҳо мунтазам кӯмакҳои моддиву молиявӣ расонида мешавад. барои ҷобаҷогузорӣ намудани ин кӯдакон аз тарафи комиссияи ҳуқуқи кӯдаки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Сарбанд корҳои амалӣ рафта истодааст. мақомот сабаби худкушии Партобӣ Жучковаи 24 сола модари Олия ва Алинаи ятимро ноустувории хонавода тавзеҳ медиҳанд. аммо Розиямоҳ Боронова мегӯяд, духтараш Партобӣ бо иллати қарздорӣ ва мушкили рӯзгор худро оташ задааст. ин ду иллате ки ду тифли ҳанӯз кӯчакро дар оғӯши ғаму орзуҳои ғайримумкин танҳо гузоштаву дасти ниёзи онҳоро ба сӯи тараҳуму саховати ҷомеа дарозтар кардааст.